Апа, чӣ хеле пудра истифода мебарӣ? Духтаро, ма тай 2 моҳ пудрара наёфтам. Шукронаи Алло, уже як 5-6 рӯз шуд, ёфтамаш. Нигоҳ кунед, уже практически будуш кардам, потому что ами жирный кожара полный, духтаро, мегира. Вот ина беҳад хушрӯй, матовая, да, любой сафед, зардина, сиё, кабуд, чӣ хеле типа кожа дошта бошам, без разницы, инами идеальная, духтаро. Ай уже заказ кардесем барои духтаро. Кадомида агар дар кор боша, ами хеле ки ман истифода мебарам, ман медонем, ки ман чиз аввал 100% истифода мебарам, баъд рекомендовать мекунам. Ман уже таи 2 сол шуд, истифодаш мебарам. Яке аз беҳтарин пудроа. Пеш дига пудра омада буд, ай Диор буд, Диор номри 106 буд. Ҳозир мада ишидаги и 2-3 баробар арзонтаракай, духтара. Уқа нархе неса, 1000 рублай, не ки ба дараҷаш чизе хубай, ки инам хеле любой типа кожа да меша. Ин ма кожа мехам, идеально. И плюс сатрат вообще ҷазир намеша, вообще румол пумол ягон грамм ҷазир намеша.